салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Эй, номад палангая. Имрӯз барномаи хабари SM News. Акай Муҳаммад, акай SM Шарипов, ами коро чӣ дарку? Агар ки дар шумо фитабочка, ҳиҷома ва массаж лозим боша, шумо метавонед ки ин корро дар ширкати шифофармо бо истифода бурдани промокоди SM Шарипов бепул бикунед ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ марҳамат. бародарое ки аз нӯшокиҳои алкогол азият мекашанд ва мехоҳанд ки аз ин мушкилии бад озод шаванд, беҳтарин роҳи ҳал против алкогол аст ки ширкати шифофармо ба шумо тавсия медиҳад. Ин доруе ҳаст ки баъди хӯрдани ин шумо ба алкогол наздик намешавед ва шифо меёбед. Владимир Путин мегӯяд ки гапе ки дар бораи сивилизований, дословно бихонам сивилизований Запад, варварствои дигар кишварҳо як стереотипа, як гапе ҳастае ки мақсад ки асос надорад, расистӣ ҳисобида мешавад. Ва мегӯяд ки чӣ гунае ки шумо мебинед, ма дар рӯи экран нишонтон метем текста, чӣ хел хубае ки мо дар Россия зиндагӣ мекунем ки рафиқии мардум бо муҳоҷират хеле хубае. Хеле хубае. Серьезно? Наши деньги? На, серьезно. яъне дар умум сода карда фаҳмонем, мегӯяд ки гапҳое ки дар бораи кишварҳои пешрафта, дар бораи кишварҳои западае ки озодияе, ин гапҳо ҳама асос надорад ва гапҳое ки нисбат ба мо мегӯянд ки гӯё ки мо хуб набошем қатъи муҳоҷиро, ин бадае ва хеле хубае ки чӣ гуна мо қатъи муҳоҷиро созем, рафиқӣ мекунем. Серьезно? На, серьезно. бале дӯсто, дар бораи ин кор як хабари дига баъд мебароям. худи Путин мегӯяд, ман русум. ин гапа метавона бига ҳар як шахсе ки дар Русия истиқомат мекунад, новобаста аз миллаташ. ҷолибиш дар инҷа оне ҳастае ки баъди ин гуфтаҳо чӣ гап мешава бо чӣ гунае ки мебинен, тасаввур кунед ки мигрантҳо ман русум биган, байрақи Россияро бигиранд, дар пеши Кремл сурат бигиранд. Чӣ гап мешавад? Ман фикр мекунам ки баръакс бо бадбинира зиёдтар мекунад. Тасаввур кунед шумо дар пеши як миллати рус, як миллати дига мебурояд, мегӯяд ки ман русум. чӣ гуна ки шумо медонед, дар видеои пешина ман гап зада будам дар бораи диаспораҳое ки дар Русия ҳастанд. Як ҷангҷӯи СВО дар Украина баромада гуфтагӣ буд ки диаспораҳо ам ба ҷанг даъват карда шаванд. Дар ин ҷамъ як кори ҷолиб рух дод ки одама хостанд бикушанд, лекин ба дасти душман. ҳоло ман як порчаша мемонам, тамошо кунед. Меня переводят в штурмовую часть 1442 за обращение к президенту насчет уклонения от мобилизации диаспор. Армянской, азербайджанской, киргизской, грузинской, азиатской. Ну, переводят на смерть, там редко кто выживает. лекин бо дар инҷа дигар гап пайдо мешавад барои диаспораҳо. Губернатори Курганский област Вадим Шумков диаспораҳо 24 соат вақт метиҳад барои самоликвидатсия, яъне ки худшон аз коршон озод шаванд, худшона вардоранд. карочи шумо фикрҳои худтонро нависед ки нисбати диаспораҳо чунин фикрҳо то кадом андоза хубай ё ин ки бадай ва то кадом андоза диаспораҳо барои муҳоҷиро кӯмак мерасонанд ё ин ки намерасонанд. фикри ҳақиқатии худтонро бинависед, лайк монданро фаромӯш накунед. баъд як хабари хеле ҳам муҳим барои мардуми муҳоҷир давом метиҳем барномаро. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. фикри дароз накунед, роҳш ҳаст. пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавии Kia Carnival. ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонуну қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. шумо метавонед ки айни замон забраниват кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. чӣ гунае ки медонед, ҳамеша гунаҳгор мекунанд дар ягон қонуншиканӣ муҳоҷира ва ман ҳамеша мегӯям ки муҳоҷир танҳо дар ин кор гунаҳгор нест. ҳамин тариқ ба даст мехӯрад як шахси дигаре ки албатта дар корҳои муҳоҷиратӣ гунаҳгор ҳисобида мешавад барои пора гирифтан, лекин дар ҷолибиш оне ҳастае ки пора аз муҳоҷир не, аз он шахсе гирифтагие ки муҳоҷирора дар кор мегирад. дар Липецкий област ин шахсе ки мебинед шумо хабарша дар рӯи экран ҳар моҳ аз кордиҳандаи
ғайриқонунӣ 3000 рубли мегирифтай ва чашм мепӯшидай дар ғайриқонунӣ кор кардани муҳоҷиро ва судура ҷарима мекунад барои кори худаш 2 миллион рубл. Ва ҳамчунин Сергей Алёхин яъне ки ҳамин шахса аз кор озод мекунанд ба муддати 4 сол. яъне чунин корҳо да ман бародаро тарафдор нестам. яъне чӣ гуна кордиҳандаҳое ки коркуношона мегӯянд ки шумо метавонед бе документ кор кунед, мо ҳамаша ҳал мекунем, ӯ худшон да боло сум метиҳанд ва ҳамчун аз кисаи худшон сум наметиҳанд, аз коркунос сума мегиранд. медонед шумо мисол ба мисли склади сангпурворӣ мегӯяд ку ма дариҷа ҳастай бедокументош, ҳастай ба документош, дар рекламаҳошон ҳам ҳатто мегӯянд ки бедокументош ин нарх, ба документош ун нарх ва дар ҳолати беҳуҷҷат будан барои чӣ хотир гуфтаест ку маошон камай, яъне ки бедокумент будан барои ӯ худаш выгоднае ва ира барои пӯшониданаш да боло сум метиҳад ва баъди кор да чи ҳол яхе одамо бигӯянд ки хубай хай муҳоҷир ҳуҷҷат дора надора зато кораш рафтесай. не, дар ҳолати ошкор шидан ҳам худи коргар ва ҳам худи корте ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. баъдиш оне ҳастае ки муддати дароз агар ин кор давом биёбад муҳоҷира метавонанд ки хориҷ кунанд аз кишвар. ин ба мисли як моддаи таркандае мешавад ки муддати тӯлонӣ дора барои таркиданаш. ин қабхона кортае ки ғами коргарша мехӯрад ҳаракат мекунад ки ӯ ҳуҷҷатоша дуруст кунад. дар Москав тоҷике ки мехост маълумотро ба хадамоти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико расонад зиндонӣ шуд. додгоҳи шаҳри Москав шаҳрванди Тоҷикистон Фирӯз Задобоевро барои ин кирдораш 13 солу 6 моҳ зиндон мекунад барои сирри давлатиро ба хадамотҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико расонидан. ва ба ғайр аз ин шаҳрванди 47-солади тоҷикистониро ҳамчун ба маблағи 300 000 рубли дигар ҷарима мекунанд. савол дар ҷа пайдо мешавад ки ин шахс кӣ будай? ин мутахассиси IT яке аз ширкатҳои тиҷоратӣ аст ки ҳамчун шаҳрвандии Русияро ҳам дора. шаҳрванди Тоҷикистон ва Русия моҳи октябри соли 2022 ҳангоми кӯшиши интиқоли маводи махфии ҷамъоваршуда боздошт шуд. яъне ки вақте мехостай бикунад, яъне ки ҳоло накардай. аз рӯи ин далел парвандаи ҷиноӣ бо моддаи 275 кодекси ҷиноии Федератсияи Русия хиёнати давлатӣ оғоз карда шудааст. Дадобоев ҷазоро дар колонияи режими қатъӣ аዶ мекунад. мутаассифона хитона нигоҳ кунем бародаро, баъд чунин корҳо даст назанен, ҳаракат кунен ки дар озодӣ бошен, озодиро қадр кунен. ва мегзарем ба Ҷими. чӣ? ин рубрикаи хабария ку причём дар ҷа Ҷими. хай биёин аввал мехонем, биё аввал гӯш мекунем. अगर आप हमारे झाड़ का एक फल तोड़ोगे तो हम आपके झाड़ का 4 फल तोड़ देंगे। हमको वो कार्यकर्ता चाहिए जो सीना तान के बोलेंगे मार साला, देखता हूं तेरे में कितनी गोली है। लेकिन साथ साथ ये भी बोल रहा हूं, हमको वो कार्यकर्ता नहीं है जो पैसा लेके काम कर रहा है। чӣ гунае ки аллакай медонед, ман ҳиндигиро намедонам, лекин хушбахтона дар ин ҷа матни гуфтаҳои ӯ оварда шудагият дар ин хабар. дар ин ҷа суханое гуфта мешавад ки барои ман бовар кардан хеле ҳам душвор аст. лекин ман мехонам ҳоло аз шумо шахсое агар бошен ки ҳиндигиро бидонен, бинависен дар комментария ки дар аслам ҳамин матне ки ҳамчун гуфтаҳои ӯ тарҷума шудагият асос доранд ё ки надоранд, барое ки хеле бовар накардания. биёед мехонем ба гап мезанем. яъне ки Ҷими перепутат кардагиай, агар ки ин рост боша, перепутат кардагиай филма қатъи ҳолати реалӣ. Ҷими таҳдид кард ки мусалмононро мекушад. паданалате тара медонӣ ки чанд қадар мардуми мусалмон мухлисат буданд. шаво хов намерафтанд, видеои киноятро тамошо мекарданд. нахоҳам хеле бугӯй хар. ҳунарпешаи ҳиндӣ ва раиси ҳизби Бхартия Ҷаната Митхун Чакраборти таҳдид кард ки рақибони мусалмонони худро мекушад, то дар ассамблеяи Бенгал ҷой гирад. мо шуморо, яъне ки мусалмононро пора пора мекунем, астағфируллоҳ, ва ҷасадҳои шуморо на ба даре, балки ба заминҳои шумо мепартоем, гуфт ӯ дар назди вазири корҳои дохилии кишвар Амит Шоҳ. корҳои боварнакарданӣ дар филмҳои ҳиндӣ мо медидем, хайба мегуфтем ки ин филмае, лекин чунин кори нобоварнакарданӣ дар ҳаёти воқеӣ, худо бизанад траи Митхун
чака дуғове. Вай гуфт ки барои пирӯзӣ дар интихоботи соли 2026 ҳар коре хоҳад кард. Власт сабаб мешавад ки ҷони одамам рабоя. Ҳами кино кардестай? Ман хиёл карда будам ин мурдагия мебари тезтар бимбари хар будаи. Ки кинои амира тамошо кардагӣ буд? Ки мухлиси амия вабше дар умум? Бародаро фикр ақидаи хитона дар комментария дастнавис кинен. Дастнавис не, просто клавиатура хати. Видеои нави охира ки дар рӯи экрани шумо баромадагия тамошо карданашро фаромӯш накунед ва якум комментария ҳатман хабар бигиред, силкоҳои лозима ҳастай. Ба мисли веб канали ма ки хеле ҳам маълумотҳо, барномаҳои зеҳнӣ, мантиқӣ меравад ки дар ҳаёти шумо хуб дар корад. Ссилкаи веб канал дар якум комментария ва ҳамчунин ссилкаи курс ки дар ин ҷамъ ҳастай. Агар ки шумо бихоҳем блогер шен аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалӣ суҳбат кардан, интихоби мавзӯъ, картинка кардан, монтаж кардан, чӣ гуна обуначӣ гирифтан, ҳамаша гуфтаистам ки аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалӣ. Ссилка ё дар ин ҷа ё ин комментария хабар бигирен. Ҳама дар хайр то видеоҳои оянда.